Ассалому алайкум дӯстони азиз, барои шумо боз як хонаи фурӯширо анҷом медиҳем. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. Хонамон ҳамин хона мешавад. 3 сути қай дӯстони азиз, 4 дархона, кухни, баня, ҳоҷатхона ва қафо диқа ҷо дора барои ошхона. Хулас манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод, назди кӯчаи Вайкамат мешавад дӯстони азиз. Ҳозир медуроем вилояти Хатлон мешавад. Хоб, ҳозир барои шумо манзила фаҳмондем. Акнун даруни хона даромада хонаро нишон медиҳем. Хонамон дӯстони азиз 4 дархона дар инҷа калон дорад. Дар инҷа кухни ва инҷа баня ҳаст. Ҳозир аяла барои шумо нишон дода гап зада медиҳем. Хулас территория 3 сотиқ аст. Ҳуҷҷатош 100%. Мақсад аялао мерем инҷаш баняшай. Хоб, ва дар инҷа кухни, ошхона ва анакнун ҳозир қафои хона, гирдои хонаро ҳамаша нишон медиҳем. Баъд даруни хона метуроем. Хуб дӯстони азиз, водопровода об ҳаст, омадан мегирад. Ипара ина қафои хона уже ҷо ҳаст барои ҳезмхона кардан. Ипара ҳавз дорад. Қариб 3 ё ки 4 тонн об меравад. Ҳоҷатхона, колодис мондагия, мақсад ипара ина барои алонхона. Ипара ҳамқа ҷой. Территория 3 сотиқаи дӯстони азиз. Хонара нав сохтагиян. Анакун ҳозир даруни хона метуроем. Хонаша ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Ҳуҷҷатош бошад, ҳуҷҷатош 100%, ягон камбуди надора худо хоҳад. Ҳозир бошад ис медуроем. Хоб, ина хонамон дӯстони азиз, таш пол кардагия. Так гирдои хонаро ябор мебинем. Тайёра дӯстони азиз, шароити сихатӣ медуроем зиндаги карда мегирем. Размери хонамон дарозиш 5 метра, иш бариш 3 мешавад. Ҳозир даруни хонашам нишон медиҳам. Хоб дӯстони азиз, ина хона даромадем. Шароити хонаро бинед. Ина таш пол кардагия. Ипара размери хонамон дӯстони азиз ба хиёлам 2 ба 3 мешавад. Ина трезош тахтагӣ ҳаст. Бемалол худо хоҳад омада зиндагӣ кардан мегирем. Анакунун дуюм хонаш мерем. 4 дару хона аст. Хеле. Хоб, ҳозир ин хона нишон додем, акнун ин хонаша нишон медиҳем. Иам ранги ҳами размероа. Медонем ҳозир нишонаш медиҳем. Хоб, ина дӯстони азиз дуюм хонамон даромадем. Тамошо кунед. Ипарам размераш 5 ба 3 мешавад. Инам хеле ипара абои задагӣ хай гулакош кам кандагия вай камтар ремонт кунем. Худо хоҳад иншоалло бор нағз мешавад. Ипара медонем, ипара ина бо спальня. Размеримон тақрибан 2 ба ишам 3 спальня мешавад. Хулас ҳамхеле дӯстони азиз, таш пол кардагия бемалол омада зиндаги кардан мегирем. Хоб, дӯстони азиз, акнун хона қадри шинос шудед. Нархаш бошад 390 000 сомонӣ. Иншоалло бо савдо мешавад. Ҳуҷҷатош 100%. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, вилояти Хатлон, кӯчаи Вайкамат. Ҳавлимон аз 3 сотиқ иборат аст дӯстони азиз. 4 дархона, ҳоҷатхона ҳавз дорад ва дар ипара кухни, баняш. Хулас рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Хонаи нормали холаташ 100%. Дӯстони азиз, болои шифраш аз бед гирдои хонаро ябор нишон дода гап зада мерем. Мақсад пластико задагия ҳамаш қоидавӣ. Ягон камбуди надора иншоалло. Хай ин қавқи камбуди дошта бошад, худатон торик карда мегиред. Ина бинед. Ҳолаташ ба хиёлам 100% аст. Хонаи срочни фурӯшӣ мешавад дӯстони азиз. Як бор дига қафоша медем. Барфам шуруъ боридагия. ина ипара ҳам хеле холат дӯстони азиз.